از هر وقتی در دیگر چند فصل دشوار سال باشد سیر و مسائل سیاحت برای اقتصادی، صنعتی و جهانگردان کشاورزی و علم اجتماعی فروغ معرفت محبوب راهنمای ما جمعیت تاجیکستان آزاد و صاحب اختیار. دوست باشید، اتفاق باشید، شکرانه همین دولت کنید، شکرانه همین سرزمین کنید، شکرانه کنید که چنین وطن عزیز و محبوب دارید. ассалому алайкум бинандагони гиромӣ. ба таваҷҷӯҳи шумо барномаи тиловатии ахбор аз телевизиони тоҷикистон манзуратон мегардад. имрӯз таҳти раёсати раиси маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон Файзалӣ Идизода ҷаласаи навбатии иҷлосияи якуми маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон давати ҳафтум баргузор гардид. дар иҷлосия созишнома байни ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва ҳукумати давлати Кувайт оид ба канорагирӣ аз андозбандии дукарата ва пешгирӣ намудани саркашӣ аз супоридани андозҳо аз даромад ва сармоя, лоиҳаи қонуни ҷумҳурии тоҷикистон оид ба ворид намудани тағйиру иловаҳо ба қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи банақшагирии стратегӣ ва дурнамосозии давлатӣ, лоиҳаи қонуни ҷумҳурии тоҷикистон оид ба ворид намудани тағйироту илова ба қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи хариди давлатӣ, лоиҳаи қонуни ҷумҳурии тоҷикистон оид ба ворид намудани тағйиру илова ба қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи дору, молҳои тиббӣ ва фаъолияти фарматсевтӣ, лоиҳаи қонуни ҷумҳурии тоҷикистон оид ба ворид намудани тағйиру иловаҳо ба қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи бехатарии саноати объектҳои истеҳсолии хатарнок, оид ба лоиҳаи қарори маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи интихоби намояндаи маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон дар суди конститутсионии ҷумҳурии тоҷикистон мавриди баррасӣ қарор гирифта, аз рӯи ҳамаи масъалаҳои баррасӣ гардида қарорҳои дахлдор қабул карда шуд. бо ташаббуси мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе бо мақсади дар сатҳи баланд таҷлил намудани рӯзи пойтахти ҷумҳурии тоҷикистон, инчунин муаррифии имконатҳои сайёҳии пойтахти мамлакат шаҳри душанбе ва дар ин замина ҷалби бештари ҷаҳонгардони хориҷӣ ба пойтахти тоҷикистони соҳиби истиқлол, дар муассисаи давлатии майдони Истиқлол намоиши аксҳои Душанбе ва пресс-тур доир гардид. ҷаҳонгир Сафарализода гузориш медиҳад. сар аз соли 2005 бо як қарори марбутаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамасола шанбеи 3 моҳи апрел рӯзи пойтахти кишвар таҷлил мегардад. бо ин мақсад дар қалби Тоҷикистон шаҳри Душанбе ҳамоишу чорабиниҳои фарҳангию фароғатӣ ва оммавӣ баргузор карда мешавад. тадбири имрӯза зери унвони намоиши аксҳои Душанбе ва пресс-тур идомаи мантиқи ҳамин чорабиниҳост ки бо иштироки масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе, кумитаи рушди сайёҳӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигар сохторҳои марбута доир шуд. дар намоиши мазкур 100 адад аксҳо аз манзараҳои зебо ва маконҳои сайёҳии пойтахт ки аз ҷониби аксбардори маъруфи кишвар Дидор Саъдуллоев аксбардорӣ шудааст ва дар сомонаҳои иҷтимоӣ таҳти унвони Душанбе Тревел инъикос мегардад, рӯнамоӣ гардид. ба рӯзи ин 100-солагии пойтахт 100 акси ман дар намоиш гузошта шудааст. дар ин ҷо ҳама тағйиротҳои шаҳри Душанбе штаб тағйир ёфтааст дар муддати чанд муддати сол. ин аз соли 2016 саркара аксҳо дар ин ҷо гузориш шуд, то ҳамин сола акс бардорӣ шудааст. таъкид гардид ки ин ҳама пешравиҳои рӯзафзун ва рушду тараққиёт маҳз ба туфайли истиқлоли давлатӣ, ваҳдати миллӣ, сулҳи саросарӣ, амнiyatu субот ҳамчун пойдевор ва маншаи ҳама пешрафту комёбиҳои назар аст. дар соҳаҳои мухталифи шаҳрдорӣ рӯи кор омада умеди мардумро ба ояндаи дурахшони давлати соҳиби истиқлол беш аз пеш афзун менамояд. гуфта шуд ки амалҳои бунёдкорӣ ва созандагӣ бошандагони пойтахтро водор месозад ки ба қадри
истиқлоли давлатӣ, сулҳу суботи саросарӣ расида, дар татбиқи сиёсати бунёдкоронаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва иқдомҳои наҷибонаи раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ саҳми назараси худро гузоранд. чорабинии имрӯза бо ташкили пресс-тур оид ба муаррифии имкониятҳои сайёҳии шаҳри Душанбе бо ҷалби намояндагони воситаҳои ахбори омма, аъзои Иттифоқи журналистони Тоҷикистон, Иттифоқи рассомони Тоҷикистон ва Иттифоқи аксбардорони Тоҷикистон доир гардид. дар доираи намоишгоҳ хатсайри сайёҳии дохилишаҳрӣ барои намояндагони васоити ахбори омма роҳандозӣ гардид ки зимни он иштирокчиён аз маконҳои таърихию фарҳангӣ ва сайёҳии пойтахт дидан намуданд. душанбе бо таърих, табиат, маданияти меросии худ диққати сайёҳони зиёдро ҷалб менамояд. бунёди меҳмонхонаҳои панҷситорадор, иншооти тиббӣ, боғҳои фарҳангию фароғатӣ, бунёди биноҳои истиқоматии замонавӣ ва иншооти тиҷоратӣ, чойхонаҳои бо нақшу нигори миллӣ ороёфта, коғҳои бегазанди зебоии хоси меъморӣ, китобхонаҳу осорхонаҳо ки беназир дар Осиёи марказӣ мебошанд, яке аз самтҳои афзалияноки рушди сайёҳӣ дар шаҳри Душанбе аст. Арт-менеджер Сарвиноз Хаджиева. Представилась нам такая возможность посмотреть наш Душанбе. Что сказать о Душанбе? Конечно, он расцветает, он просто на глазах хорошеет, и столько много огней, столько много света. Вот. Я сама сейчас живу на многоэтажках, и мне это очень видно. Я вижу салюты на стадионе, и все это, конечно, радует. намоиши мазкур аз 16 то 19 апрели соли равон идома хоҳад ёфт ки аз он тамоми сайёҳону сокинон ва меҳмонони пойтахт метавонанд дидан кунанд. шаҳри Душанбе мезбони мусобиқаи байналмилалии гӯштингирӣ барои дарёфти ҷоми раиси шаҳри Душанбе. ин мусобиқаи ҷаҳонӣ бо иштироки беҳтарин паҳлавонон аз 25 давлати дунё доир мегардад. ҳоло тадбирҳои омодагӣ ҷараён дорад. Наврӯзшоҳ Азизулло ва Фарҳоди Восеъ гузориш медиҳанд. дар ин толори болокушода аз 26 то 28 апрел мусобиқаи байналмилалии гӯштингирӣ барои дарёфти ҷоми раиси шаҳри Душанбе дар соли 2025 баргузор мегардад. ҳоло омодагиҳо ҷараён дорад. ҷиҳати дарсади баланд доир намудани мусобиқаи ҷаҳонӣ қарори раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ба тасвиб расидааст. майдондорӣ хуб кардан дар муқобили дигар варзишгарон аз паҳлавонони Тоҷикистон омодагии ҷиддиро талаб мекунад. аз чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон ки моҳи феврали соли ҷорӣ баргузор гардид, варзишгарони беҳтарин ба аъзои тими мунтахаби ҷумҳурии Тоҷикистон гардиданд ва тими мунтахаби ҷумҳурии Тоҷикистон муайян гардид ва мо бо тими мунтахаб барои омодагӣ ба ҷоми раиси шаҳри Душанбе кор карда истодаем ки саҳар ва бегоҳ ба машқи тамрин ҷалб карда шуданд варзишгарон ва ҳайати тими мунтахаб ки 16 нафар писарон ва 4 нафар духтарон ҳастанд, омодагӣ хуб дода истодаанд. мусобиқаи байналмилалӣ бахшида ба рӯзи пойтахт доир мешавад ва ҷоизаи умумии он $110,000-ро ташкил медиҳад. дар маҷмӯъ дар ин тадбири байналмилалӣ варзишгарон аз 25 давлат иштирок мекунанд. барои паҳлавонон ин танҳо мусобиқа не, балки эҳтиром нисбат ба давлату миллат ва гузаштаи пурифтихори худ аст. бо назардошти ҳамин ҳадаф ва омодагии сатҳи баланд ва дарёфти ҷойҳои ифтихорӣ равона карда шудааст. соли гузашта ман дар мусобиқаи ҷоми раиси шаҳр иштирок кардам. дар вазни 78 кило сазовори ҷои аввал гаштам. рақибони пурқувват аз давлатҳои берун аз кишвар омада буданд ва ман яке аз рақиби пурқуввати ман ин аз давлати Россия буд ки 4 карат чемпиони ҷаҳон дар байни самбочиёни ҷаҳон буд ва ман бо вай ғолиб баромада ва сазовори ҷои аввал гаштам ва мехоҳам ки дар ин мусобиқа ҳам низ кӯшишу заҳмати зиёд кардам
و میخوام که پرچم جمهوری تاجیکستان رو بلند بردارم. با توجه پیوسته رهبری دولت گوشتین ملی تاجیکی گوشتینگیری تدریجاً در جهان همچون دوست داشته‌ترین نمود مسابقه پذیرفته می شود. مثلا اگر سال 2023 در مسابقه بین المللی گوشتینگیری برای دریافت جام رئیس شهر دوشنبه 130 ورزشگر از 25 دولت دنیا اشتراک نموده باشد، در سال 2024 200 ورزشگر از 40 دولت اشتراک کردند. تاجیکستان از روی میزبانی چنین مسابقه‌های با نفوذ همچون دولت مهمان‌نواز و دارای امکانیت‌های وسیع اعتراف می‌شود. گوشتین ملی تاجیکی گوشتینگیری تاریخ کهن دارد و با شرافت استقلال دولتی مقام بین‌المللی گرفت. این محبوب‌ترین نمود ورزش یا عنعنه دیرینه است که مردان تاجیک از قدیم بیشتر به همین خاطر نوروز را انتظاری می‌کشیدند. این نمود مسابقه به جشن و مراسم‌های ملی تاجیکان شکوه و شهامت می‌بخشد و به تشکل دیگر نمودهای گوشتین در جهان سبب شده است. امروز دوشنبه با نفوذترین مسابقه را میزبانی می‌کند. تا اومدن به این مسابقه ما مسابقه انتخابی شد، مسابقه جمهوری. در آنجا سزاوار جای دوم شدم و راحت به مسابقه جام رئیس شهر شدم. حالا ما در تمرین‌های دسته‌جمعی قرار داریم. اقدامی که پیش گرفتن از دهه به دهه، از ناحیه به ناحیه، از ولایت به جمهوری، همین چاره‌بینی که رفته ایستاده است، از همین ما می‌توانیم که ورزشگران خوبی یک کوهستان یا یک دهه رو می‌توانیم معین کنیم و برای غنی گرداندن تیم منتخب گوشتینگیری سهمی ارزنده می‌گذارد. این سال ششم است که مسابقه بین المللی گوشتینگیری برای دریافت جام رئیس شهر دوشنبه برگزار می‌گردد و علاقه در سطح بین المللی نفوذ بلند پیدا نموده است. 3 اپریل سال 2025 رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی پیشنهاد نمودند که گوشتینگیری در مرحله اول به بازی‌های المپی آسیا و در مرحله دوم به بازی‌های المپی جهانی وارد کرده شود. با اجرای سریوقتی دستور و سفارش‌های رهبری دولت برگزاری چنین چهاربینی‌های سطح بین‌المللی از جانب مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر دوشنبه نمونه اساسی ترغیب طرز حیات سالم، معرفی عنعنه‌های ورزشی نیاگان و بلند برداشتن نفوذ دولت و ملت در جهان عنوان می‌گردد. پهلوانان، مربیان و هواداران گوشتین ملی تاجیک از 25 دولت دنیا برای اشتراک در جام رئیس شهر دوشنبه به قلب تاجیکستان می‌آیند. عالمگیر شدن این نمودی ورزش، برگزاری مسابقه‌های جهانی و تنتنه گوشتین ملی تاجیکی با اشتراک بهترین پهلوانان از 26 تا 28 اپریل این میدان را پرشکوه و پرشوق می‌گردانند. نوروزشاه عزیزالله، فرهادی واسع، مقصد دوشنبه اخبار. наздик аст лаҳзаҳое ки ҳаракат дар роҳи душанбе қулма қитъаи қалъаи хумбуванҷ то дарвозаи рӯшн бидуни сарфи вақту сӯзишворӣ зиёд сурат гирад ва бехатарии ҳаракат ба пуррагӣ таъмин шавад. чун талоши роҳсозон мавзеъҳои мушкилгузар ва дигар монеаҳоро бо гузашти ҳар рӯз ҷавобгӯӣ талабот менамоянд. ҳоло раванди сохтмон бо ҷалби муҳандисону роҳсозони маҳаллӣ мутобиқ ба стандартҳои ҷорӣ иҷро мегардад. гузориши навбатӣ дар таҳияи Қурбон Қурбонзода. муҳандисону роҳсозон нақшаи таркиш, канданӣ, мустаҳкамкунӣ ва дигар корҳои душвор дар сохтмони роҳи автомобилгарди Душанбе, Кулма, қитъаи қалъаи Хум, Ванҷ то дарвозаи Рӯшонро наздик ба 100% иҷро кардаанд. баробари оне ки шоҳроҳ аҳамияти байналмилалӣ дорад, бунёди он метавонад дар ноил шудани ҳадафҳои ҳукумати мамлакат, баромадан аз бомбаси коммуникатсионӣ ва таъмини некуаҳволии мардум нақши муассир гузорад. ба масъалаҳои сифат ва истифодаи дурусти маҳсулоти сохтмонӣ таваҷҷӯҳи махсус зоҳир мегардад. сохтмони роҳ дар ҳама қитъаҳо бо истифода аз шумораи зарурии техникаҳои соҳавӣ сурат мегирад. наздик ба 100% муҳандисону роҳсозон ки дар ин самт таҷрибаи ғанӣ доранд, мутахассисони маҳаллӣ ҳастанд. корҳои сохтмонӣ тибқи нақшаи ҷорӣ ба роҳ монда шуда, айни замон танҳо дар ҳудуди 10 километр иҷрои корҳои заминӣ боқӣ мондааст. дар ин қитъаҳо сохтмони такабирҳои қубурҳои обгузар, кандани хокҳо бо маром идома доранд. корҳои болозикр дар давоми 1 моҳи охир ба итмом расонида мешаванд.
барои ҳарчи зудтар ва бо сатҳу сифати баланд иҷро шудани корҳои сохтмонӣ муҳандисону роҳсозон фаъолиятро ба таври шабонарӯзӣ ба роҳ монданд. дарозии роҳ дар умум 109 километрро ташкил намуда ҳудуди ноҳияи Дарвоз ва ноҳияи Ванҷро убур мекунад. бунёд ва ба истифода супуридани ду нақби мошингузар ки дар умум 5200 метри тӯлониро ташкил менамоянд, ин масофаро ба 92,3 километр баробар мекунад. ҳар ду нақби мошингузар бо риояи талаботи стандартҳои сатҳи ватанию хориҷӣ сохта мешавад. нақби якум бо дарозии 3388 метр бунёд шуда дар он корҳои хокканӣ пурра иҷро шудааст. ҳоло муҳандисону роҳсозон арматурбандӣ ва бетонгирии қисмати поёнӣ ва болоии нақбро вусъат мебахшанд. корҳои бетонии қисмати поёни нақб то 2985 метр иҷро шудааст. нақби дуюм бо дарозии 1805 метр сохта шуда то имрӯз корҳо дар масофаи 1120 метр иҷро шудаанд. корҳои бетонии қисмати поёни нақби дуюм наздик ба 50% ба субут расонида шудааст. 5 адад долонҳои зидди тармавӣ бо дарозии 500 метри тӯлонӣ, 12900 метри тӯлонӣ деворҳои оҳанӣ, бетонӣ ва сангӣ, 200 адад қубурҳои обгузари қутрашон гуногун ки ба тарҳи бунёди роҳ ворид шудааст, ба таъмини ҳаракати бехатари воситаҳои нақлиёт мусоидат менамоянд. айни замон мо дар километри 59490 то километри 59854 қарор дорем. дар ин мавзеъ дар ду қитъа корҳои сохтмони такядеворҳои аз оҳани бетон рафта истодааст ки дарозии умуми он 278 метри тӯлониро ташкил медиҳад. баландии такядевори оҳани бетонӣ аз 3 метр то 10 метрро ташкил медиҳад. дар сохтмони такядевори оҳани бетонӣ зиёда аз 50 нафар коргарони маҳаллӣ фаъолият менамоянд ва корҳои арматурбандӣ, қолаббандӣ ва бетонгириро иҷро намуда истодаанд. сохтмони иншооти мазкурро мо дар тӯли як моҳ ба иҷро мерасонем. солҳои қаблӣ ки роҳ таҷҳиз нашуда буд, дар ин мавзеъ бо баландшавии оби сатҳии дарёи Панҷ об баланд баромада ҳаракати воситаҳои нақлиётро дар ин масир душвору хатарнок мегардонид. дар ин баробар наздик ба 18 километр роҳ дар ҳудуди 14 деҳаи ноҳияҳои Дарвозу Ванҷ чароғон карда мешаванд. мушкилтарин минтақаҳои душворгузари роҳ дар байни қаторгоҳҳои Дарвоз аст, вале азми роҳсозон рафъи мушкил ва таъмини ҳаракати хуби воситаҳои нақлиётро рӯзҳои наздик натиҷа мегузорад. таъмини бехатари ҳаракат дар роҳ, рафъи мушкилиҳои қаблӣ, ҷавобгӯи меъёрҳои байналмилалӣ ва мутобиқати ҳолату андозаҳои геометрии роҳ, сарфаи вақту сӯзишворӣ дар ҳоли интиқоли молу маҳсулот дар ҳама фасли сол, фароҳам овардани ҷойҳои нави корӣ ва дар маҷмӯъ боз ҳам рӯ ба беҳбуди овардани сатҳи зиндагии мардум аз ҳадафҳои аслии бунёди роҳ дониста мешавад. аз ин лиҳоз ба тарҳи лоиҳа бунёди 15 пули мошингузар ворид шудааст. ин пули шашум аст. сохтмони пул тибқи нақшаи муҳандисону роҳсозон ҳамарӯза вусъат меёбад. пул дар болои дарёи Висхарв бо баландии 7 метр аз нуқтаи баландтарини дарё сохта шуда 70 метр дарозӣ дорад. бо мушоҳида аз раванди бунёди чунин иншоот метавон умеду эътимод намуд ки дар ояндаи наздик рафту омади бемамонияти ҳама намуди иштирокчони ҳаракат дар роҳ ва дар ҳама фасли сол таъмин карда мешавад. сохтмони қисмати зиёди пулҳо дар марҳилаи анҷомёбӣ буда дарозии 633 метри тӯлониро ташкил медиҳад. ҳоло дар 12 адад пулҳо корҳои бетонӣ ва арматурбандӣ дар арафаи анҷомёбӣ аст. меъёрҳо ва қоидаҳои сохтмонӣ ба дараҷаи сеюми техникии роҳҳо дохил мегардад. роҳ аз ду хати ҳаракат иборат буда паҳноии стандартии он ба 12 метр баробар аст. паҳнои қисмати роҳи мошингард 7 метрро ташкил намуда аз ду тараф канораҳои роҳ ба 2,5 метр баробар мебошад. то имрӯз мунфаршкунии қабати поёнии роҳ дар ноҳияи Дарвоз бо дарозии 51 километр ба сомон расонида шудааст. ба муносибати ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар деҳаи даҳбеди ҷамоати деҳоти тераи ноҳияи Шамсиддини Шоҳин корҳои созандагӣ идома доранд. сокини деҳаи мазкур Абдусаттор Шарифзода бо мақсади самгузорӣ дар рушди маҳал аз ҳисоби пасандозҳои барои сафари ҳаҷ ҷамъоварӣ намудаш, барои рафту омади сокинон пули пиёдагузар бунёд намуд. дар идомаи ин тадбир соҳибкорони деҳот роҳҳои маҳаллиро таъмир намуда кӯчаҳоро чароғон карданд. гузориши Раҳматалӣ Назирӣ аз ноҳияи Шамсиддини Шоҳин.
дар идомаи рӯзҳои таҷлил аз ҷашни наврӯзи байналмилалӣ дар деҳаи даҳбеди ҷамоати деҳоти тераи ноҳияи Шамсиддин Шоҳин бо ибтикори мақомоти иҷроия ва ҷалби соҳибкорон корҳои ободонию созандагӣ вусъат ёфта. Дар ин замина бо саҳмгузории соҳибкори ватандӯст Шарифзода Абдусаттор пули пиёдагард бо дарозии 50 метр сохта ба истифода дода шуд, ки мушкилии чандинсолаи сокинон бахусус хонандагонро осон намуд. Солҳои тӯлонӣ аҳолии деҳаи даҳбед барои расидан ба муассисаҳои таълимӣ ва марказҳои тиббӣ маҷбур буданд ки масофаи 1.5 километр роҳро тай кунанд. зимни суҳбат соҳибкор Шарифзода Абдусаттор иброз дошт ки сохтмони ин иншооти муҳим бо харҷи маблағи шахсии ӯ анҷом ёфтааст. дар деҳаи мо ҳам ки бисёр мушкилиҳои зиёд дошт, корҳои ободонии созандагӣ давом дорад. бо ташаббуси як гурӯҳ ҷавонмардони ҳамин деҳа роҳҳои вайрони чандсолаи ҳамин деҳа ки гузашта намешуд сангфаш карда шуд, бо шебе пӯшонда шуд. мана як роҳи мушкилтарине ки мактаббачаҳо аз як гузари деҳа ба гузари деҳаи дигаре ки мактаб дар он ҷо мавҷуд аст омада наметавонистанд ва тахминан 1 километр ро зиёдтар 1 километр 800 метрро ташкил мекунад. соҳибкор ҳамин хел тасмим гирифт ки маблағе ки барои ҳаҷ ҷамъ кардааст ҳамонро дар ҳамин кӯприки гузаргоҳи деҳа истифода карда мушкилии мардумро осон кунад. мо ба ҳамин хел ҷавононе ки дар ҳамин деҳа корҳои ободонию созандагиро пеш мебаранд фахр мекунем. ҳамчунин дар ҳамин деҳа бо ҷалби соҳибкорон ва сокинон роҳҳои маркази деҳа сангфарш ва чароғон карда шуданд. дар ноҳияи рашт имкониятҳо барои таълиму тарбияи хонандагон беҳтар мегардад. дар ин замина дар ноҳия литсеи президентӣ бо шароити муосири илмомӯзӣ ба истифода дода мешавад ки дар он барои хонандагон синфхона ва кабинетҳои фаннӣ муҷаҳҳаз бо дастгоҳу айёниятҳои дарсӣ муҳайё хоҳад шуд. гузориши Дигули Маҳмуд дар ин хусус. бунёди литсеи президентӣ дар маҳаллаи дашти рашти ҷамоати деҳоти ғарм дар партави дастур ва ҳидоятҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалираҳмон барои ҷалби хонандагони болаёқату соҳибистеъдоди муассисаҳои таълимии ноҳияҳои минтақаи Кӯҳистон пешбинӣ шудааст. зеро то ҳамин давра дар ноҳияҳои Рашт, Тоҷикобод, Лаш, Нуробод ва Сангвор умуман литсеи президентӣ мавҷуд набуд. бунёди бинои литсеи президентӣ дар ноҳияи Рашт аз ҳисоби маблағҳои дирексияи сохтмонии иншооти ҳукуматии дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон марҳила ба марҳила бунёд шуда истодааст. аз рӯи лоиҳаи сохтмонӣ бинои литсеи президентӣ аз 4 бинои кушоду барҳаво аз ҷумла 2 бинои таълимии дуошона, толори варзишӣ, китобхона, ошхона ва дигар зербиноҳои иловагӣ иборат мебошад. давоми солҳои гузашта корҳои сохтмони асосӣ дар бинои таълимӣ, толори варзишӣ ва китобхонаву ошхонаи литсей анҷом ёфта имрӯзҳо коргарон ба андовакунии деворҳои иншоот машғул мебошанд. дар шафати 2 бинои таълимии литсей аз рӯи лоиҳа хобгоҳи хонандагон бунёд мешавад. соли ҷорӣ бо ҷудо шудани маблағи зарурӣ сохтмони таккурсии бинои хобгоҳи дуошона ва дигар зербиноҳои иловагии иншоот оғоз гардид то дар оянда марҳила ба марҳила дигар инфрасохтори ҳаётан муҳими муассисаҳои таълимӣ ҷавобгӯ ба талаботи меъёрҳои сохтмонӣ бунёд карда шаванд. ба истифода додани литсеи президентӣ ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Рашт барои таҳсили хонандагони ноҳияҳои Кӯҳистон шароит фароҳам меорад ки дар ин макони илму донишомӯзӣ садҳо нафар хонандагони соҳибистеъдоду болаёқати ноҳияҳои минтақа сатҳу сифат ва малакаи дониши худро сайқал дода бадин васила дар оянда соҳиби касбҳои талаботи бозори меҳнат шаванд. ҳама ин ғамхориҳои роҳбарияти давлату ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба хотири илмомӯзӣ ва ояндаи дурахшони ҷавонони хушбахти даврони соҳибистиқлолии ноҳияҳои Кӯҳистон равона шудааст то онҳо ба халқу ватани худ ҳамеша содиқонаву софдилона хизмат намоянд. Идигули Маҳмуд, Додарҷони Мирзозода барои барномаи ахбор аз ноҳияи Рашт.
марҳилаи аввали ба омӯзиш фаро гирифтани кӯдакон боғча мебошад. дар пайи амалӣ намудани нақшаҳои созанда дар ноҳияи деваштич бунёди муассисаҳои нави томактабӣ идома дорад. кӯдакистонҳо бо имконоти фарроғ барои роҳандозии машғулиятҳо бунёд шуда дар муҳлати муқаррар гардида ҷавобгӯи талаботи замон ба истифода дода мешаванд. гузориши Фирдавс Умаров дар ин хусус. чунони асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паёми хеш изҳор доштанд ба ҳукумати мамлакат, вазорати маориф ва илм ва роҳбарони мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатӣ супориш дода мешавад ки бо назардошти афзоиши аҳолӣ ва зиёд гардидани шумораи кӯдакону наврасон тадбирҳои мушаххас андешида дар 5 соли оянда бо истифода аз ҳамаи сарчашмаҳои маблағгузорӣ ва бо назардошти ҳадафи гузошташуда ҷиҳати фарогирии 50% кӯдакони синну соли томактабӣ бунёди 800 муассисаи таҳсилоти томактабӣ ва беш аз 1000 муассисаи таҳсилоти умумиро таъмин намоянд. сокинони ободгару меҳнаткаши ноҳияи Деваштич бо ҳамовозӣ ба сиёсати маорифпарваронаи роҳбарияти олии мамлакат ба бунёди боғча кӯдакистонҳо оғоз намуда ҷиҳати ба таълиму тарбия фаро гирифтани кӯдакони синну соли томактабӣ тадбирҳои мушаххасро роҳандозӣ намуданд. тибқи иттилоъ дар ҳудуди ноҳияи Деваштич 8 кӯдакистони давлатӣ амал менамояд ки ҳамаи ин басанда набуда феълан бо иқдоми мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия сокинону соҳибкорони бурунмарзӣ ва ашхоси ба нияти адои ҳаҷ маблағгун карда дар чанде аз ҷамоатҳои деҳот корҳои сохтмонӣ бомаром идома дорад. аз ҷумла масъулини деҳаи ҳазорчашмаи ҷамоати деҳоти муҷум собиқ бинои муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 5 деҳаро таъмиру тармим намуда ба боғча кӯдакистон табдил дода истоданд. гуфта шуд ки пас аз таъмири куллӣ ва муҷаҳҳаз намудани бино бо мизу курсиҳои хушсифат, ошхона, хонаи хоби кӯдакон, ҷои гузаронидани машғулиятҳо беш аз 200 нафар кӯдакони деҳа ба таълиму тадрис фаро гирифта мешаванд. иқдоми бунёди боғча кӯдакистон дар ҷамоати деҳоти дурдасти Исмоили Сомонии деҳаи Басманда низ ба назар мерасад. сохтмони иншооти соҳаи маориф соли 2024 оғоз гардида алҳол дар арафаи анҷомёбист. бинои мазкур аз 2 ошона иборат буда бо харҷи умумӣ 4 миллион сомонӣ сохта ба истифода дода мешавад. таъкид гардид ки баъди ифтитоҳи бинои кӯдакистон беш аз 100 нафар дӯстуякони деҳаи наздикӯҳии Басманда дар 4 гурӯҳ ба машғулиятҳо ҷалб мегарданд. чунин раванд дар деҳаи Нурободи ноҳия низ вусъати тоза касб намудааст. бинои хуштарҳу замонавии боғча кӯдакистон аз 2 ошона иборат буда барои 150 нафар кӯдак пешбинӣ гардидааст. он аз тарафи соҳибкор Абдусамад Субҳонов бунёд гардида корҳои ниҳоии он ҷараён дорад. масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Деваштич ният доранд ки дар ҳамаи 8 ҷамоатҳои деҳоти ҳудуди ноҳия кӯдакистонҳои хуштарҳу замонавӣ бунёд намуда талаботи сокинонро қонеъ гардонанд. Фирдавс Умаров, Мазбут Бобозода, Орзу Маъруфов, ноҳияи Деваштич, Ахбор. бо мақсади коҳиш додани талафоти нерӯи барқ, ҷамъоварии пурраи ҳаққи истифодаи он, худсарона истифода кардан ва ё тағйир додани нишондоди ҳисобхонаки барқӣ дар кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон тағйирот ворид карда шуд. вобаста ба ин тағйирот аз вилояти суғд Маҳмуд Аҳмадзода бо дар назардошти андешаҳои сокинон гузориш омода намудааст. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар даврони соҳибистиқлолии мамлакат баҳри расидан ба истиқлолияти энергетикӣ, таъмини иншооти соҳаҳои хоҷагии халқ, корхонаҳои саноатӣ, аҳолии шаҳру ноҳияҳои вилояти суғд бо барқ, лоиҳаҳои калонҳаҷм, бунёди хати 500 киловолтии ҷануб-шимол, зеристгоҳи суғд 500, навсозии хати барқи 220 киловолтии айнии Панҷакент, Гулистон 8, таҷдиди нерӯгоҳи барқи обии Қайроқум, ташкилу навсозии зеристгоҳҳои тақсимоти барқ дар шаҳру ноҳияҳо, ҷорӣ намудани низоми белингӣ баҳри кам кардани талафот ва ҷамъоварии саривақтии ҳаққи истифодаи барқ дар шаҳри Хуҷанд амалӣ намуд ва боз нақшаҳои нав дар ин самт таҳия ва мавриди амал қарор доранд. сокинон фаъолони шаҳру ноҳияҳои вилояти суғд иброз медоранд ки дар иҷрои тарҳҳои зарурии маблағ таҷҳизот истифода шуданд ва сол аз сол таъминоти аҳолӣ бо барқ беҳтар гардид. ҳамаи ин тадбирҳои анҷомшуда ва оянда рушди соҳа аз истифодаи самараноку бо мақсади нерӯ пардохти ҳаққи истифодаи барқ вобастагии калон дорад. пешравии зиндагиро, пешравии истеҳсолотро, иқтисодиётро бе барқ тасаввур кардан мумкин нест. ҳар киловатт қувваи барқе ки имрӯз истеҳсол мешавад, мо бояд онро эҳтиёткорона сарфа кунем ва ба қадри ҳар як дақиқа қувваи барқе ки мо аз он истифода мебарем, мо бояд ба ин қадри он расем. бо мақсади таҳкими вазъи инфраструктураи барқ, кам кардани талафот, таъмини аҳолӣ бо барқ ва кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон тағйирот ворид гардид
ки минбаъд барои тағйир додани нишондоди ҳисобкунаки барқӣ ё бепайвасткунӣ ба чунин таҷҳизот барқро истифода мебаранд, бе шартномаи истифодабарӣ маблағи қувваи барқро пардохт намекунанд ё дигар ҳолатҳои истифодабарӣ хилофи қонун ҷазои ҷиноятӣ аз ҷарима то 4 ба ҳабс гирифтан пешбинӣ шудааст. аз рӯи таҳлили мутахассисон сарфаконона истифода набурдани қувваи барқ ёе ки баъзе омилҳои номатлуб дар самти пардохт кардани маблағи истифодаи қувваи барқ дар амал ҷой доштанд ва анамин омилҳо сабаб гардиданд ки чунин тағйироту иловаҳо ба кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон ки қаблан ин кирдор ҷиноят эътироф карда намешуд ба кодекси ҷиноятӣ ворид карда шуд. бо рушди бемайлони соҳаҳои хоҷагии халқ, ташкили маҳаллаҳои нави аҳолинишин, бунёди корхонаҳои саноатӣ, дигар иншооти таъиноти гуногун, талабот ба нерӯи барқ сол аз сол зиёд мешавад. таври ҳамсӯҳбатони мо таъкид менамоянд, ворид намудани тағйирот ба кодекси ҷиноятӣ ба он хотир аст ки ҳамагонро дар истифодаи қувваи барқ пардохти ҳаққи истифода масъул менамояд ва талафоти нерӯ дар оянда коҳиш ёфта талаботи афзояндаи аҳолӣ қонеъ мегардад ва бо ин ҳисоб низоми энергетикии мамлакат боз ҳам тақвият меёбад. сокинони ҷамоати деҳоти ба номи Худоё Раҷабови ноҳияи Восеъ дар натиҷаи истифодаи самараноки заминҳои назди ҳавлигӣ манфиати хуби иқтисодӣ ба даст меоранд. ҳамчунин маҳсулоти иловагии ҷамъоварӣ намудаашонро дар бозорҳои истеъмолӣ ба фурӯш мебароранд. тафсилоти бештар дар гузориши Анваршоҳ Сайдализода. сокинони ҷамоати деҳоти Худоё Раҷабови ноҳияи Восеъ бо дарки ин маънӣ ки замин манбаи асосии баландбардоштани сатҳи некуаҳволӣ, ҳифзи амнияти фаровонии бозори истеъмолӣ дониста мешавад, заминҳои наздиявлигии хешро пурсамар истифода бурда, кишти зироатҳои гуногуни кишоварзӣ аз қабили картошка, пиёз ва дигар нонгӯи зироатҳоро кишту парвариш менамоянд. Сафаралӣ Рашидов, сокини ҷамоати деҳоти мазкур, таи 10 сол мешавад ки дар замини наздиявлигиаш ба кишту кор машғул буда заминро самаранок ва оқилона истифода бурда истодааст. Бояд иброз дошт ки ин деҳқони соҳиб таҷриба дар замини наздиявлигиаш ки масофаи 10 садяк заминро ташкил медиҳад, навъҳои гуногуни зироатҳои кишоварзиро кишту парвариш менамояд. Ду усил мегирам хайни миро ки качкоро ки вақте гирифтам ин усил на парвардашона бура мезгаронам. Тирамо насиб боша бу ним парварда қалафур помидор ёро мезгаронам. ҳар зиндагиро мебарем боз ҷача бу ягон ҳамсода бу ёрдам метем. Ам тир бу сабзиро ки гирифтем качкаро бу сар мекунем ай сар. То се усила мегирем да. ҳамзамон ин деҳқони асил дар қисмати дигари аз заминҳояш навъҳои гуногуни дарахтони мевадиҳандаро парвариш менамояд ки ҳамасола аз он ҳосили фаровон ба даст меорад. 5 ҷона чормаз дорам. ай дигар 3 таи 4 таи дигар. ҳамин чормазро аз худи Ӯзбекистон овардагим насиб боша хак мегирем хишру мегирем дилаш меҷиқи мешкана худаш ҳам чормазу худаш. ҷамоати деҳоти ба номи Худоё Раҷабов ки шуғли асосии сокинонаш кишоварзӣ дониста мешаваду деҳқононаш пайваста бо замин сару кор доранд, онҳо дар ин самт таҷрибаи кофӣ дошта заминҳои дар ихтиёр доштаашонро самараноку оқилона истифода менамоянд то эҳтиёҷоти оилаи худ ва бозори истеъмолиро бо сабзавоти аз ҷиҳати экологӣ тоза таъмин намоянд. Анваршоҳ Сайдализода, Сайҳомиди Шариф, ноҳияи Восеъ, Ахбор. олимону мутахассисони стансияи таҷрибавии хокшиносӣ ва мелиоративии Институти хокшиносии Академияи илмҳои кишоварзии Тоҷикистон дар самти беҳсозии ҳолати мелиоративии заминҳои корам корҳои илмӣ тадқиқотӣ мегузаронанд. гузориш дар ин хусус. бо ташаббуси масъулини стансияи таҷрибавии хокшиносӣ ва мелиоративии Институти хокшиносии Академияи илмҳои кишоварзии Тоҷикистон дар ноҳияи шаҳри Туси вилояти Хатлон семинар-машварати омӯзишӣ дар мавзӯи баҳодиҳии агроэкологӣ ва баҳои сифати замин барои ҳосилхезии хокҳо ва зироатҳои гуногун доир карда шуд. мақсад аз роҳандозӣ гардидани ин иқдом дар самти беҳсозии ҳолати мелиоративии заминҳои корами обӣ, аз худкунии заминҳои бекорхобида ва дигар омилҳои фаровонҳосилии корҳои илмии тадқиқотӣ гузаронида барои истеҳсолот ҷорӣ намудани дастовардҳои илмӣ талош менамоянд. тавре олимони соҳа тавсия медиҳанд заминҳои корами обӣ дар ин ноҳия барои кишту парвариши ҳама нонгӯи зироат бахусус пахта хеле мусоид аст ва яке аз омилҳои ба даст овардани ҳосили фаровон ин нигоҳ доштани ҳолати хуби мелиоративии заминҳо тавассути саривақт тоза кардани заҳбуру заҳкашҳо мебошад. кормандону мутахассисони стансияи таҷрибавии хокшиносӣ
ва мелиоративии бахши институти хокшиносии академияи илмҳои кишоварзии тоҷикистон нақша доранд ки дар мавсими имсолаи кишту кор тавассути роҳандозӣ намудан ва муайян намудани қабатҳои ҳосилхезии хок замини бекорхобидаро ба гардиши кишоварзӣ ворид намоянд. با این مقصد عالمان متخصصان نقشه دارند که در برابر دیگر چاره‌بینی‌های مشخص همزمان بهر در عمل تطبیق نمودن راه و اصول‌های علما اساسناک را در سمت بهداشت حالت ملیاراتیوی زمین‌های آبیاری شونده با جلب خواجگیداران و کشاورزان همایش علمی عملی را به راه مانند. محمد رجب عبدالله‌زاده، دولت فیض‌الله، ناحیه شهری توس، اخبار. дар вилояти Суғ мубориза бар зидди малах бо низоми хос идома дорад. Ба маълумоти мутахассисон дар 8 шаҳру ноҳияи вилоят майдони панҷшавии ин ҳашароти зараррасон то санаи 13 апрел 4292 гектарро ташкил медиҳад. вобаста ба ин чораҳои зарурӣ амалӣ гардида кор дар самти пешгирӣ аз хуруҷи ин ҳашароти зараррасон дар минтақаҳои муайян вусъат дода мешавад. гузориши хабарнигорони мо. اینجا موضع لاله‌زار جماعت دهات یختن ناحیه دیوشتیچ است که پیدایش و پنجشنبه ملخ زیاد به نظر می‌رسد. با تاکید متخصصان تغییر آبی اقلیم، گرم یا کمبارش آمدن فصل بهار اول تابستان اساس پیدایش و پنجشنبه ملخ می‌گردد و با کم شدن منبع خوراک ملخ به زمین‌های کشتزار، باغ و حتی به چراگاهان ضرر می‌رساند. بنا به اطلاع مسئولین فیلیال مؤسسه دولتی اکسپدیسیون مبارزه بر ضد ملخ در ولایت سوغد در نتیجه مشاهده بهاری از جانب متخصصان در 8 شهر و ناحیه‌های ولایت از جمله ناحیه‌های دیوشتیچ، سپیتامین، مسجح، ظفرآباد، باباجان غفوروف، شهرهای استرافشان، کانیبادام در 9574 گکتار کشتزار چراگاه پیدایش ملخ به مشاهده رسیده در 4292 گکتار میدان پنجشنبه ملخ به قید گرفته شده است. نمایندگان مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ولایت سوغد، ناحیه دیوشتیچ، ریاست کشاورزی و متخصصان فیلیال مؤسسه دولتی اکسپدیسیون مبارزه بر ضد ملخ در ولایت در موضع لاله‌زار جماعت دهات یختن ناحیه دیوشتیچ با آموزش وضع موجوده در این موضع با استفاده تکنیک‌ها، داروپوشک‌های دستی و محلول داروباری کارکرد کیمیاوی بهر نیست کردن ملخ دایر نمودند. در ولایت سوغد بهر پیشگیری از پیدایش و پنجشنبه ملخ استاد کاری تشکیل یافته در شهر و ناحیه‌هایی که ضمن مشاهده‌های بهاری پیدایش ملخ به قید گرفته شدند و یا احتمال خروج آن به دیگر موضع‌ها موجودند کارهای پیشگیری گذرانیده می‌شود. از جانب متخصصان هر روز در مساحت 347 گکتار میدان پیدایش ملخ با محلول کیمیاوی کارکرد صورت می‌گیرد. از 4292 گکتار میدان پنجشنبه ملخ در شهر و ناحیه‌های ولایت سوغد تا امروز 2600 گکتار کارکرد کیمیاوی ضد ملخ گذرانیده شده باز کارها همه‌روزه ادامه دارند. محمود احمدزاده، دلشاد یوسفی، ولایت سوغد، اخبار. چاره‌واداری از سمت‌های مهمی تامین اهالی با گوشت خوش‌صفت و زمینه‌گذاری بر رشد اقتصادی بازرگانی به حساب می‌رود. همین است که در شهر استرافشان بر رشد این ساحه توجه خاص ظاهر گردیده نتیجه‌ها ثمر آورند. گزارش فردوس عمرов در این خصوص. در حیات روزمره دسترخوان پرناز و نعمت ساکنان مملکت را به محصولات شیری و گوشتی از جهت اکولوژی تازه تصور کردن غیر امکان است. البته در این سمت سهم خواجگی‌ها و ساکنان چارواپرور نظررس بوده ناوابسته از شرایط نااستوار و آب و هوای نامساعد چاروای خویش را پرورش می‌کنند. چارواداری امکان می‌دهد که ساکنان با استفاده از ذخیره‌های بوی طبیعی و تجربه عنعنوی خویش محصولات رقابت‌پذیر استحصال نموده جهت بهتر شدن سطح زندگی اهالی مساعدت می‌کنند. مسئولین و چارواپروران شهر استرافشان بر رشد سمت مذکور توجه خاص ظاهر نموده جهت تأمین بخطری امنیت آذوقه‌واری اهالی با محصولات شیری و گوشتی از تمام امکانات موجوده ثمرناک استفاده برده ایستادند. طبق معلومات آماری در همه شکل‌های خواجگیداری شهر استرافشان 126900 سر بز و گوسفند پرورش کرده می‌شود که نسبت همین دوره سال گذشته 6374 سر زیاد بوده. از آن 67586 هزار سرش را میش و ماده
автобусҳо ташкил медиҳанд. تعداد مول‌های میده شاخدار که در حدود شهر ایسرافشان پرورش کرده می شود به خوجگی‌های دهقانی انفرادی و عائلوی و کوپراتیوهای استحصالی و تجارتی و ساکنان منصوبیت دارند. امروزها که پس از آب و هوای بارانی صحرا سبزپوش گردیده است، بز و گوسفندان در چرا بوده معرکه نسلگیری از مول‌های میده شاخدار با روحیه بلند ادامه دارد. مقامات اجرایی حکومت دولتی و خوجگی جنگل شهر جهت بی‌تلف و صفتناک انجام دادن دوره نسلگیری از حساب متخصصان ساحه بایتاری، کشاورزان و مسئولین ساحه نیت دارند از هر 100 سر مش 90 سری نسل گیرند. قید گردید که چارواپروری از سمت‌های مهم زمان معاصر محسوب یافته در همه دور و زمان بر رشد ساحه مذکور دقت مخصوص ظاهر می‌گردد. چارواپروران و دهمرده‌های همه شکل‌های خوجگیداری و اهالی شهر ایسرافشان با تطبیق عملی سازی یکی از استراتژی‌های مهم دولتی تأمین بی‌خطری امنیت آذوقه‌واری کوشش به خرج داده جهت رشد ساحه و زیاد گردانیدن سرشمار مول‌های کلان و خرد شاخدار استحصال با صفت گوشت و شیر سعی و تلاش ورزیده ایستادند. فردوس عمرов، مضبوط بابازاده، آرزو معروفов، شهر ایسرافشان، اخبار. дар китобхонаи миллии тоҷикистон таҳти унвони баланд бардоштани малака ва маҳорати наврасону ҷавонони тоҷикистон барои кор ва зиндагӣ ҳамоиши назариявӣ баргузор гардид. ҳадаф аз роҳандозии ин иқдом баррасии масъалаҳои марбут ба рушди малакаҳои наврасону ҷавонон дар заминаи муносибати босалоҳият ба таълим, рақамикунонии соҳаи маориф ва таҳкими нақши таҳсилоти миёнаи касбӣ арзёбӣ мешавад. иброҳим назруллоҳзода гузориш медиҳад. баланд бардоштани малака ва маҳорати наврасону ҷавонони тоҷикистон барои кор ва зиндагӣ таҳти ҳамин унвон имрӯз дар китобхонаи миллии тоҷикистон конференсия баргузор гардид. дар конференсия муовини сарвазири мамлакат Дилрабо Мансурӣ, намояндагони вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон, вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолӣ, кумита оид ба таҳсилоти ибтидоӣ ва миёнаи касбии ҷумҳурии Тоҷикистон, инчунин намояндагии Иттиҳоди Аврупо ва ЮНИСЕФ дар Тоҷикистон, намояндагони вазорату кумитаҳои дахлдор ва хонандагони муассисаҳои таҳсилоти умумӣ иштирок доштанд. ҳадафи кори конференсия ин баррасии масъалаҳои марбут ба рушди малакаҳои наврасону ҷавонон дар заминаи муносибати босалоҳият ба таълим, рақамикунонии соҳаи маориф ва таҳкими нақши таҳсилоти миёнаи касбӣ маънидод шуд. зимни баргузории кори конференсия зикр гардид ки татбиқи муносибати босалоҳият ба таълим дар доираи стратегияи миллии рушди маориф барои давраи то соли 2030 яке аз самтҳои калидии сиёсати давлатии соҳаи маориф маҳсуб меёбад. ин раванд ба таъмини омӯзиши босифат, фарогир ва рушди малакаҳои зиндагӣ ва меҳнатии насли наврас нигаронида шудааст. дар идомаи конференсия иштирокчиён, намояндагони муассисаҳои таълимӣ, вазорату кумитаҳои дахлдор, шарикони байналмилалӣ ва коршиносони соҳа натиҷаҳо ва таҷрибаҳои татбиқи лоиҳаи такмили маҳорату малакаҳои наврасон барои гузариш аз муҳити таълимӣ ба бозори меҳнатро мавриди таҳлил ва баррасӣ қарор доданд. зикр гардид ки барномаи мазкур беш аз 43 000 наврасу ҷавонро аз ҷумла духтарон ва сокинони дурдасти кишварро фаро гирифта заминаи мусоиди рушди захираҳои инсонӣ ва гузариш ба бозори меҳнатро фароҳам сохтааст. ёдовар мешавем ки конференсия платформаи муҳим барои мубодилаи дониш, таҷриба ва ташаккули дурнамо дар самти баланд бардоштани сифати омодагии ҷавонон ба ҳаёти мустақил ва фаъолияти меҳнатӣ мебошад. роҳбарони мақомоти олии аудити давлатҳои аъзои созмони ҳамкории Шанхай ба палатаи ҳисоби ҷумҳурии Тоҷикистон ташриф оварданд. муфассал дар гузориши Хуршидаи Наҷмиддин. роҳбарони мақомоти олии аудити давлатҳои аъзои созмони ҳамкории Шанхай ба палатаи ҳисоби ҷумҳурии Тоҷикистон ташриф оварданд. зимни шиносоии меҳмонон сароғоз аз гӯшаи таърихии палатаи ҳисоб дида намуда, аз фаъолият ва дастовардҳои он ва таъриху тамаддуни миллати сарбаланди тоҷик аз наздик шинос гардиданд. сипас мизи мудаввар баргузор гардид ки дар ҷараёни он иқтидорҳои ҷумҳурии Тоҷикистон ки дорои захираҳои бузурги оби тозаи нӯшокӣ мебошад ва захираҳои об дар таъмини рушди устувори иқтисодиёти давлатҳо нақши муассир дорад, ба тариқи рӯнамо ба роҳбарони мақомоти олии аудити 10 давлати аъзои созмони ҳамкории Шанхай муаррифӣ гардид. таъкид шуд ки ҷумҳурии Тоҷикистон
аз ҷумлаи давлатҳои пешсафе мебошад ки бо дарки масъулияти глобалӣ дар сатҳи байналмилалӣ чандин tashabbусҳои муҳими стратегӣ пешниҳод ва татбиқ намудааст. ёдовар мешавем ки ин вохӯрӣ дар асоси tashabbусҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оид ба ҷалб намудани таваҷҷӯҳи ҷомеаи ҷаҳон ба роҳи ҳал ва дарёфти усулҳои рафъи мушкилот вобаста ба обу иқлим ва ҳифзи пиряхҳо баргузор гардид. иштирокчиён иброз намуданд ки ҳадафи асосии баргузор намудани аудити босифат ин беҳгардонии ҳаёти шаҳрвандон ва ҳимоя намудани захираҳои обӣ ва истифодаи самараноку мақсадноки он мебошад. ин вохӯрӣ барои табодули таҷриба, тақвияти ҳамкориҳои байналмилалии палатаи ҳисоб ва аудити якҷоя, инчунин яке аз масъалаҳои муҳим аудити захираҳои обӣ бахшида шуда, фурсати муносиб барои рафъ намудани мушкилот, тақвият бахшидани ҳамкориҳои дуҷониба ва бисёрҷониба ба ҳисоб меравад ки нақши мақоми аудит самти стратегӣ ва муҳим барои иқтисодот ва иҷтимоиёти давлатҳо ба ҳисоб меравад. зеро ин соҳа на танҳо ба рушди иқтисод, балки ба беҳтар намудани шароити зиндагии мардум ва таъмини устувории рушди минтақа кӯмак мерасонад. ҳамчунин меҳмонон аз саҳни ҳамешасабзу баҳори палатаи ҳисоби ҷумҳурии Тоҷикистон дида намуда, дар намоиши фарҳангие ки барои меҳмонон доир гардида буд, ба онҳо аз ҷониби роҳбарияти палатаи ҳисоби ҷумҳурии Тоҷикистон китоби тоҷикон бо забонҳои русӣ ва англисӣ тақдим карда шуд. хуршедаи наҷмиддин, меҳрӯзи ҷумъа, душанбе, ахбор. дар донишгоҳи давлатии бохтар ба номи Носири Хусрав фестивал намоишгоҳи дуюми байналмилалии донишгоҳҳои давлатҳои хориҷӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон доир гардид ки дар он хатмкунандагони муассисаҳои таълимии шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон иштирок намуданд. дар ин намоишгоҳ довталабон бо шароит ва имконоти таҳсил дар донишгоҳҳои хориҷи кишвар шинос шуданд. Самандар Шоиб ва Искандари Саид гузориш медиҳад. ҳоло дар донишгоҳи давлатии бохтар ба номи Носири Хусрав дуюмин фестивал намоишгоҳи байналмилалии донишгоҳҳои давлатҳои хориҷӣ дар Тоҷикистон баргузор гардида истодааст. тавре мушоҳида мешавад ҷамъи хатмкунандагон аз ҳамаи шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон дар он иштирок намуда истоданд ва аз шароит ва будубоши донишгоҳҳои давлатҳои хориҷ ошно мегарданд ва умедворем ки баъд аз ошноӣ пайдо намудан аз шароити донишгоҳҳои мазкур метавонанд дар риштаҳои гуногуни илм таҳсил намоянд. дар фестивал раёсати маорифи вилояти Хатлон ва дигар масъулон иштирок намуда тадбири зайлро аз дастгириҳои маорифпарваронаи пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон арзёбӣ намуданд. боиси ифтихор ва сарфарозӣ аст ки фестивал намоишгоҳ соли дуюм аст ки дар фазои илму таҳсилоти Тоҷикистон чун анъанаи неки ҳамгироии таҳсилотӣ доманаи фарогирии худро зиёд менамояд. бо туфайли чунин чорабиниҳои сатҳи байналмилалӣ намояндагони соҳаҳои илму маорифи кишварҳои мухталиф имкон ба даст меоранд ки дастовардҳои соҳаи маориф ва муассисаҳои худро муаррифӣ намуда шарикони нави ҳамкорӣ пайдо кунанд ва бахшҳои барои ҷонибҳо манфиатдорро боз ҳам тавсияву рушд диҳанд. Меня зовут Марина Юрьевна Брекова. Я начальник управления международных связей Юго-Западного государственного университета, город Курск, Россия. Сегодня мы приехали на эту замечательную выставку для того, чтобы познакомить ребят из Таджикистана с высшим образованием Российской Федерации. Мы считаем, что эта выставка имеет очень большое значение для дальнейшего сотрудничества между нашими странами. Ведь будущее каждой страны зависит от ее будущих специалистов. И ребята, которые сегодня придут на эту выставку, смогут выбрать российские университеты для того, чтобы получить качественное образование в России и дальше продолжить работать на благо своей страны. аз рафти фестивал мушоҳида карда шуд ки хонандагон бо хоҳиши баланди илмомӯзӣ ва таҳсил дар донишгоҳҳои сатҳи байналмилалӣ кӯшиш менамоянд ки вобаста ба шавқу завқ ва тахассуси интихоб намудаашон роҳ ёбанд. таъкид карда шуд ки мақсад ва ҳадафи фаъолияти низоми маорифи дилхоҳ давлат пеш аз ҳама ба
آماده نمودن متخصصان بلند اختصاص بخش‌های مختلف خوجگی خلق و دولت و ملت روانه شده مسئله رشد کسبیت و تحکیم ذخیره‌های انسانی جزء جدا نشونده فعالیت حیاتاً مهم این ساحه به شمار می‌رود. با درک عمیق این مسئله پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان به ساحه علم و معارف توجه خاصه ظاهر نموده در سیاست دولتی خویش مقام مکتب و معارف را در محور اساسی جای دادند. محض با دستگیری و تلاش‌های پیگیرانه راهبر دولت محترم امامعلی رحمان حالا در جمهوری تاجیکستان استیپندیای بین‌المللی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان درخشندگان تأسیس داده شده است که جوانان دارای مهارت و ملکه بلند زباندانی توسط این استیپندیا الکی در ده‌ها مؤسسه‌های سطح جهانی تحصیل دارند. در ادامه فستیوال نمایش سفیران یکچند دولت و نمایندگان مؤسسه‌های تحصیلات عالی خارجی مملکت اید به شرایط تحصیل، بود و باش، رشد همکاری و تبادل تجربه بین هم سخن نموده از همکاری دو جانبه در سمت معارف اظهار قناعتمندی کردند. برگزاری فستیوال نمایشگاه دوم بین‌المللی دانشگاه‌های دولت‌های خارجی در جمهوری تاجیکستان بر رشد ساحه معارف جهانی، تحکیم همکاری ساحه علم و معارف کشورهای شرکت کننده سهم ارزنده گذاشته، اینچنین افق‌های نو جهان علم و تحصیل و تطبیق لایحه‌های بین‌المللی تعلیم اینواسیونی تکان جدی خواهد بخشید. سمندر شایف اسکندر سعید، شهر باختر، اخبار. در 3 ماه اول سال روان بیشتر از 240,000 سیاحان خارجی از موضع‌های تاریخی و فرهنگی ولایت سوغد دیدن نمودند. سال دوم است که در ولایت جهت رشد ساحه فروم بین‌المللی سیاحی با عنوان سوغد چهارراه‌های بزرگ شاهراه ابریشم برگزار می‌گردد. امسال در این فروم نمایندگان ساحه سیاحی زیاده از 10 دولت دنیا اشتراک می‌کنند. امکانات‌های سیاحی ولایت سوغد در گزارش عبدالوهاب عبدالستار. ولایت سوغد یکی از منطقه‌های جالب سیاحی جمهوری تاجیکستان. همساله برای دیدن مکان‌های تاریخی و فرهنگی، طبیعت زیبای و ناتکرار، کل و دریاهای سرشمار و فتح کوه‌های آسمانبوس تعداد زیادی سیاحان به ولایت تشریف می‌آورند. در 3 ماه اول سال روان تشریف سیاحان به ولایت زیاد شده است. موجودیت 97 سوبیکت خدمترسانی سیاحی از قبیل 65 مهمانخانه، بیشتر از 30 استراحتگاه و آسایشگاه و دیگر انشاءات ساحه امکانیت مساعد است برای قبول جهانگردان. در حدود ولایت سال تا سال شرایط بهتر گردیده، سیاحان خارجی به سطح خدمترسانی بهای بلند می‌دهند. برای من دیدن مکان‌های تاریخی و فرهنگی و دیگر منطقه‌های سیاحی کشور شما آرزوی دیری نبود. خوشبختانه به تاجیکستان آمدم و این آرزوی من عملی شد. همه جا آباد و زیبا و ما در فضای آرام و آسوده سیر و گشت داریم. در ولایت سوغد فعالیت 45 شرکت سیاحی و 2 تشکیلات جمعیتی، شورای رشد سیاحی و اسوسیاسیای رشد سیاحی زرافشان به راه مانده شده 225 خط سیر سیاحی تشکیل گردیده است که تمام موضع‌های تاریخی و فرهنگی را فرا می‌گیرد. Когда я ранее работал в туристической сфере, я неоднократно слышал об известном именно, скажем, курорте Бахаристан и всегда слышал, что здесь люди отдыхают, лечатся, да, во многом укрепляют свое здоровье. И вот мне посчастливилось именно посетить данную местность, что в свою очередь очень вызывает восхищение, очень красиво, тихо, солнечная погода. мавриди зикр аст ки тоҷикистон ҳамеша дар шохиси ҷаҳонӣ ё худ раддабандии ташкилоту созмонҳои бонуфузи байналмилалӣ кишвари амтарини дунё эътироф мешавад. ободию пешрафт ва фазои орому осуда боис ба он гаштааст ки сайёҳони хориҷӣ ба тоҷикистон бештар ташриф биёранд. имрӯзҳо боғу гулгаштҳо низ ба макони писандида ва сайру сайёҳати сайёҳон табдил ёфтааст. хусусан шабонгоҳ дар хуҷанд ки дуюмин шаҳри калонтарини тоҷикистон аст, ҳар шом шумораи зиёди меҳмонон барои сайру сайёҳат ва истироҳат аслан боғҳои фарҳангию фароғатӣ ва гулгаштҳои назарраборо интихоб мекунанд. абдуваҳоби абдусаттор, илёс бобоҷон, вилояти суғд, ахбор. саҳми ҷумҳурии тоҷикистон дар татбиқи ҳадафҳои рушди устувор ва дипломатияи сабт. таҳти ҳамин унвон имрӯз дар шаҳри душанбе конфронси байналмилалии илмию амалӣ доир шуд. гузориш дар ин хусус.
کنفرانس با ابتکار انستیتوت علمی و تحقیقاتی رشد استوار و اقتصاد سبز دانشگاه بین‌المللی سیاحی و صاحبکاری تاجیکستان برگزار گردید. در همایش بین‌المللی یاردمچی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان اوید به مسائل رابطه‌های خارجی، ریاست دانشگاه بین‌المللی سیاحی و صاحبکاری تاجیکستان، نمایندگان کورپوس دیپلماتی سازمان‌های بین‌المللی، ساختارهای مربوطه و کارشناسان ساحه اشتراک داشتند. ذکر گردید که در شرایط معاصر رشد استوار یکی از سمت‌های اساسی استراتژی سیاست بین‌المللی و ملی در سمت اقتصاد، جامعه و محیط زیست محسوب می‌یابد. تاکید شد که رشد استوار 17 هدف و 169 وظیفه را در بر گرفته، حجت اساسی راهنمای کشورها تا سال 2030 برای تامین رشد استوار اقتصادی، اجتماعی و اکولوژی میباشد. رشد استوار مدل نوی رشد اقتصادی و اجتماعی بوده در دایره آن ذخیره‌های طبیعی با مسئولیت بلند استفاده می‌شوند و حقوق و شرایط نسل آینده نیز به اینوبت گرفته می شود. گفته شد که هدفهای رشد استوار به دولت‌ها امکانیت می‌دهند که همکاری‌های مشترک را گسترش داده مشکلات گلوبالی را با راه‌های دائمی و ثمرناک حل نمایند. جمهوری تاجیکستان در تطبیق هدفهای رشد استوار و تشکل دیپلماتیای سبز تشبثکار و پیشرفت بوده برای رسیدن به هدفهای درازمدت برنامه و استراتژی‌های مشخص را عملی می‌نماید. در همایش دایر به تشبث‌های جهانی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان در راه تامین رشد استوار، استفاده ثمرناک ذخیره‌های آبی، تغییرآبی اقلیم و اقتصاد سبز که عامل بلند گردیدن نفوذ کشور در عرصه جهانی و باعث افتخار هر یک ساکن کشور گردیدند، معروضه‌ها ارائه گردید. پیشوای ملت با تشبث‌های بین‌المللی در سطح جهان سهم نظررس گذاشتند که نمونه عالی دیپلماتیای سبز در تجربه دولتداری و همکاری‌های بین‌المللی میباشد. رشد استوار و دیپلماتیای سبز تمایل نوی مناسبت‌های بین‌المللی و رشد اقتصادی بوده با هدف حفظ محیط زیست، کاهش تاثیر منفی انسان به طبیعت و رسیدن به برابری اجتماعی توسط راه و اصول‌های دیپلماتی و همکاری سودمند عملی می‌شوند. جمهوری تاجیکستان در سطح بین‌المللی در راه رشد سبز و تطبیق هدف‌های رشد استوار سهم نظررس گذاشته. پیشبرنده دیپلماتیای سبز و جانبداری گسترش همکاری‌های سودمند با همه کشورهای جهان و سازمان‌های بین‌المللی میباشد. در شهر و ناحیه‌های ولایت سوغد در وقت نامگذاری بعضی از مرکزهای سودای خدمترسانی معیارهای زبان دولتی صرف نظر شده است. نامگذاری با زبان بیگانه و غلط نوشتن از مشکلات اساسی به حساب می‌رود که دلیل بی احترامی نسبت به این ارزش ملی است. ادامه مطلب در گزارش عبدالوهاب عبدالستار و الیاس بابوجان. Санита люкс, амор бьюте, креавит, убертюр, эрисман ва самглас ба ин монанд садҳо вожаю ибораҳои ғайритоҷикии дигарро метавон мисол овард, ки дар шаҳру ноҳияҳои вилояти суғд нуқтаҳои фурӯши молу маҳсулот ва хизматрасонии маишӣ номгузорӣ гардиданд. мафҳуму маънии чунин номҳо танҳо ба соҳибмулкони нуқтаҳои фурӯши маҳсулот ва хизматрасонии маишӣ маълум аст. ин ҳам дар гумон, чунки барои фаҳмидани решаю маънои чунин номгузорӣ бояд луғатномаҳоро ҷустуҷӯ намуд ва ё бевосита ба тарҷумон муроҷиат кард, зеро на ҳама фаҳмиши баробар доранд ё донандаи забонҳои хориҷианд. аз ин лиҳоз номгузорӣ фаҳмо ва дар навбати аввал бо забониноби тоҷикӣ сурат гирад. вақте ки мо хоб дар пештариҳо дар мағозаҳо номҳои вайронро сабт мекунем, ҳамон ном дар тафаккури насли нави мо сабт мешавад ва ин онҳоро ба ғалатфаҳмию ба ғалат дарк кардани маънои калимаҳо бурда мерасонад. комиссияҳои босалоҳият фаъолият доранд ки номгузориро назорат мекунанд ва онҳо бояд ризояташонро барои гузоштани ном диҳанд. лекин на ҳамаи номҳо мувофиқа мешаванд ва барои гузоштани номҳо ризояти ҳамон комиссияҳои дахлдор гирифта намешавад. аз дигар тараф ба назари ман хуб ҳамон маркази реклом ва тиҷорат бояд ягона бошад ки ҳамон номҳое ки онҳо соҳибкорҳои инфироди соҳибкорҳои дигарҳо мегузоранд бояд ки дар як маркази тиҷорат ва реклом бояд номнавис шавад ва ҳамон маркази тиҷорат ва реклом бояд ки ҳатман иҷозати ҳамон комиссияҳои дахлдорро бояд гирад. агар ҳамин тавр мешуд ба назарам як андоза кор осонтар мешуд.
густариш пайдо кардани раванди мазкур ки ба ҳифзи асолату покизагӣ ва шириниву шевоии забони тоҷикӣ таъсири манфӣ мерасонад, хусусан дар шаҳру ноҳияҳои хуҷанд, бустон, гулистон, бобоҷон ғафуров, истарафшан, ҷаббор расулов ва спикамен бештар ба назар мерасад. роҳ ёфтани ғалатҳо дар номгузориҳою навиштаҷот ва таблиғоти молу маҳсулот хилофи талаботи моддаҳои 13 ва 18 қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи забони давлатии ҷумҳурии тоҷикистон мебошад. қонун дар бораи забони давлатии ҷумҳурии тоҷикистон вазъи ҳуқуқӣ ва доираи истифодаи забонро муайян карда, дурнамои рушди онро дар замони истиқлоли давлатӣ дар шароити дигаргуниҳои бузурги сиёсиву иқтисодӣ ва иҷтимоиву фарҳангӣ ба танзим медарорад. яъне тавассути ин қонун забони тоҷикӣ ҳамчун забони сиёсату қонунгузорӣ ва коргузориву муошират эътироф гардид. дар ин робита мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳру ноҳияҳо ӯҳдадоранд ки иҷрои ҳатмии талаботи қонуни мазкурро дар сатҳи маҳал таъмин карда, барои риояи меъёрҳои он талош варзанд. маҳсулоти содиротии кишварро имрӯзҳо меваю сабзавоти аз лиҳози экологӣ тоза ташкил медиҳад. мавзӯъҳои вобаста ба баланд бардоштани иқтидори истеҳсолкунандагони меваю сабзавот дар кишварҳои осиёи марказӣ дар соҳаи амнияти озуқаворӣ барои содирот ба бозорҳои кишварҳои халиҷи форс зимни конфронси байналмилалӣ ки дар шаҳри душанбе баргузор гардид, мавриди омӯзиш ва таҳлил қарор гирифт. мансури ҷалол иттилоъ медиҳад. дар шаҳри душанбе бо ибтикори корхонаи воҳиди давлатии маркази рақамикунонӣ, инноватсия ва такмили ихтисоси кадрҳои соҳаи кишоварзии вазорати кишоварзии ҷумҳурии тоҷикистон ҷиҳати роҳандозӣ намудани дастуру супоришҳои ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон вобаста ба татбиқи сиёсати давлатии соҳаи кишоварзӣ, тақвияти фаъолият, иттилоотонӣ ва баланд бардоштани дониши кишоварзӣ, тарғиби таъмини амнияти озуқаворӣ, омӯзиш ва маълумотноксозии кишоварзон ба истифодаи усул ва технологияи нави муосир ва такмили ихтисоси касбӣ, конфронси байналмилалӣ дар мавзӯи баланд бардоштани иқтидори истеҳсолкунандагони меваву сабзавот дар кишварҳои осиёи марказӣ дар соҳаи амнияти озуқаворӣ барои содирот баргузор гардид. дар кори конфронси байналмилалӣ масъулони вазорату идораҳои дахлдор, истеҳсолкунандагон ва шарикони рушд иштирок намуданд. При поддержке Министерства сельского хозяйства, Агентства по цифровизации и инновации по подготовке сельскохозяйственных кадров, а также при поддержке Министерства иностранных дел и Агентства по продовольственной безопасности, Исламская организация продовольственной безопасности имеет честь организовать двухдневный семинар, воркшоп с привлечением всех стран Центральной Азии. В данном мероприятии участвуют около 30 наших представителей-экспертов, предполагающие представители Министерства сельского хозяйства из Азербайджана, Узбекистана, Таджикистана, Туркменистана, Казахстана и Кыргызстана. В ходе встречи будут рассмотрены такие важные вопросы, какие требования будут располагаться для продвижения экспорта в эти страны, а также возможности расширения экспорта нашими странами-производителями, которые имеют очень высокий потенциал. дар конфронси мазкур мавзӯъҳои асосӣ вобаста ба масъалаҳои шарҳи иқтидори тиҷоратии кишварҳои халиҷи форс ва осиёи марказӣ, имкониятҳои бозории кишварҳо ва талаботи мутобиқат, омори воридот ва потенсиали кишварҳои осиёи марказӣ, сертификатсия, тамоюлҳои тамғагузорӣ ва дигар самтҳои муҳим ба иштирокчиён тариқи рӯнамо муаррифӣ карда шуда, барои баланд бардоштани савияи дониши соҳавӣ ва нерӯи касбӣ муфид арзёбӣ гардид. бо истифода аз технологияи муосир афзун намудани ҳаҷми маҳсулоти кишоварзӣ ки маҳсулоти воридот ивазкунанда аст, метавонад талаботи бозорро таъмин ва иқтидори содиротии кишварро зиёд кард. аз 14 то 18 апрел дар ҷумҳурии тоҷикистон дуюмин фестивал намоишгоҳи байналмилалии донишгоҳҳои давлатии хориҷӣ баргузор мегардад. дар ҳошияи ин иқдом олимони институти педагогикаи назди вазорати маорифи ҷумҳурии ӯзбекистон аз академияи таҳсилоти тоҷикистон дидан намуданд. гузориш дар ин хусус. дар доираи баргузории дуюмин фестивал намоишгоҳи байналмилалии донишгоҳҳои давлатҳои хориҷ дар тоҷикистон 2025 гурӯҳи ширкаткунандагони ин намоиши сатҳи баланд аз ҳисоби олимони институти педагогикаи назди вазорати маорифи ҷумҳурии ӯзбекистон ба академияи таҳсилоти тоҷикистон ташриф оварданд. зикр гардид ки замони муосир
тамоми таҳаввулот ва пешравиҳои сиёсӣ, иҷтимоӣ, иқтисодӣ ва фарҳангӣ марбут ба рушди соҳаи маориф буда он асоси пешрафти ҷомеаи мутамаддин маҳсуб мешавад. зимнан таҳкими ҳамкориҳои мутақобилан судманди байниадавлатӣ аз ҳар ҷиҳат ҷавобгӯ ба ниёзҳои ҷомеа василаи бевоситаи рушд дониста мешавад. барои инкишофи муносибатҳои дуҷониба тавассути заҳматҳои сарони давлатҳои Тоҷикистону Узбекистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва муҳтарам Шавкат Мирзиёев ҳамаи заминаҳои ҳуқуқӣ фароҳам оварда шудааст, гуфта шуд дар вохӯрӣ. Тепло нас встретили, нам было приятно было. И то, что у них, которые есть, хотели мы получить на одну руку, и мы преподнесли своим по другому рукам. И мы будем сотрудничать долгие годы. Почему? Наши предки, наваи, джами жили долгие. Они вместе творили все свои воспитанные для наших народов. дар ниҳояти чорабинӣ миёни ду ниҳод Академияи таҳсилоти Тоҷикистон дар назди Вазорати Маориф ва илми Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Институти педагогикаи Вазорати Маорифи Ҷумҳурии Узбекистон санади нави ҳамкорӣ ба имзо расид. дар асоси ин ҳуҷҷат бобати тақвияти ҳамкориҳои илмӣ заминаи мусоид фароҳам оварда шуд. дар ниҳояти чорабинӣ ҳайати меҳмонон кормандони Институти педагогикаи Вазорати Маорифи Ҷумҳурии Узбекистон аз озорхонаи маорифи Академияи таҳсилоти Тоҷикистон боздид ба амал оварданд. дар ин ҷо тамоми марҳилаи рушди маорифи Тоҷикистон бо далелу санадҳои мӯътамад гирд оварда шудааст. ҷойгоҳи фирдавсӣ ва шоҳномаи ӯ дар таърихи адабиёти тоҷику форс. таҳти ҳамин унвон имрӯз дар Донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ ҳамоиши байналмилалӣ баргузор гардид. гузориши Шаҳзоди Идибек. дар Донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ таҳти унвони ҷойгоҳи фирдавсӣ ва шоҳномаи ӯ дар таърихи адабиёти форсии тоҷикӣ ҳамоиши байналмилалӣ баргузор гардид. зимни баргузории ҳамоиш иброз гардид ки шоҳномаи ҳаким Абулқосим Фирдавсӣ шоҳкори бузурги мо тоҷикон ки реша дар тамаддуни ориёӣ дорем ва аз насли озодагон ҳастем. паёми нахуст хомусии миллии мо авасторо ки рафтори нек, кирдори нек ва пиндори нек мебошад бо худ дошта сарчашмаи худшиносӣ ва ифтихори миллии мо маҳсуб мешавад. ба таъкиди иштирокчиён дар даврони соҳибистиқлолии мамлакат дар асоси сиёсати маънавии меҳвари пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар баробари анҷоми корҳои бузурги фарҳангӣ бо дарки баланди нукоти омӯзанда, созанда, панду андарсҳои ҳакимонаи осори ниёгонамон, нашри 50 ҷилдаи осори классикон ва муосирон дар силсилаи ахтарони адаб амалӣ гардида ки банди ин восита шоҳномаи ҳаким Абулқосим Фирдавсӣ дар 10 ҷилд дастраси хонандагон гардид. имсол бо ташаббуси бевоситаи раёсати олии кишвар асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар яке аз ҷаласаҳо баён доштанд ки имсол шоҳномаи безаволи Фирдавсӣ аз нигоҳи матншиносӣ бо таҳияву такмили нав омода гардида ба ҳар як хонадони тоҷикистонӣ пешниҳод карда мешавад. ин яке аз иқдомҳои хеле олист ки аллакай иҷро шуда истодааст. дар идома доир ба мавзӯъҳои шоҳнома, таҳкимбахши ҳуввият ва ваҳдати миллӣ, шоҳномаи Фирдавсӣ ва ташаккули худшиносии миллӣ, тараннуми футувату ҷавонмардӣ. дар шоҳномаи Фирдавсӣ, шоҳнома, номаи паҳлавонӣ ва худшиносии миллӣ маърузаҳо шунида шуд. ҳозирин ҳамзамон дар бораи нақши бузургу таърихии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар эҳё ва гиромидошти осори гаронарзиши адибон аз ҷумла шоҳасари Абулқосим Фирдавсӣ шоҳнома сухан гуфта ҷавононро ба ватандӯстиву худшиносӣ, ҳимояи манфиатҳои миллӣ ва арҷ гузоштан ба муқаддасоти миллӣ ҳидоят карданд. оила сутуни ҷомеа ва ҷомеа сутуни давлату миллат аст. таҳти ҳамин унвон дар Донишкадаи давлатии фарҳанг ва санъати Тоҷикистон ба номи Мирзо Турсунзода ҳамоиши илмӣ маърифатӣ баргузор гардид. Қамариддин Ҳусейнзода гузориш медиҳад.
имрӯз бо ташаббуси кумитаи кор бо занон ва оилаи назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар шаҳри душанбе ҳамоиш таҳти унвони оила сутуни ҷомеа ва ҷомеа сутуни давлату миллат аст баргузор гардид. ҳадафи гузарондани чорабинии мазкур муқаддас донистани арзишҳои оиладорӣ, нигаҳдории меҳру муҳаббат ва ҳамдигарфаҳмӣ дар оила, омода кардани фарзандон ба ҳаёти мустақилона, саҳми арзанда гузоштан дар таълиму тарбияи фарзандон ва дар рӯҳияи ватандӯстӣ ва хештаншиносӣ тарбия намудани онҳо маънидод карда шуд. Оила сутуни ҷомеа ва ҷомеа сутуни давлату миллат аст. Ин пайванди ногустастанӣ асрҳо инҷониб идома дошта, давлату ҳукумат рушди оиларо дар сиёсати меҳварии худ қарор додааст. иброз гардид ки самимияту вафодорӣ, муҳаббату садоқат ва ҳамдигарфаҳмию таҳаммулгароӣ ки аз ҷумлаи беҳтарин арзишҳои инсонӣ маҳсуб мешаванд, маҳз дар доираи оила ташаккул ёфтаанд. мустаҳкамии оила низ замоне ба вуқӯъ мепайвандад ки ҳар аъзои оила вазифаи худро сари вақт иҷро намояд. вазифаи аввалиндараҷаи зану шавҳар дуруст намудани рафтору кирдор ва гуфтор дар назди фарзандон мебошад. анниси кунҷи танҳоӣ китоб аст. таҳти ҳамин унвон дар майдони парчами давлатии ноҳияи Данғара маҳфили бошкӯҳ бо иштироки хонандагони синфҳои поёнӣ ва тарбиятгирандагони муассисаҳои томактабии ноҳия баргузор гардид. тафсилоти бештар дар гузориши Салоҳиддини Неъмат. ҷузъи муҳими тарбияи насли наврас аз китоб сарчашма мегирад. ба ин хотир дар майдони парчами давлатии ноҳияи Данғара дар доираи баргузории фестивали ҷумҳуриявии ҳафтаи китоби кӯдакону наврасони Тоҷикистон маҳфили адабӣ таҳти унвони анниси кунҷи танҳоии китоб аст доир гардид. ин чорабинӣ ки бо ташаббуси мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ ва китобхонаи марказии ноҳия роҳандозӣ гардид, дар он хонандагони синфҳои поёнӣ, тарбиятгирандагони муассисаҳои томактабӣ ва волидони онҳо иштирок намуданд. дар макони баргузории чорабинӣ гӯшаҳои махсуси китобҳои бачагона ва дигар шиору овезаҳо дар ситоиши китоб ба намоиш гузошта шуда буд. кӯдакону наврасон бо қироати шеъру ҳикояҳо ва пешниҳоди саҳнаҳои ҷолиб дар васфи китоб маҳфили имрӯзаро гуворо намуданд. ҳар ҳафта хонандагон дар рӯзҳои шанбе дар муассиса ҷамъ шуда китобҳои бадеиро мутолиа менамоянд ва дар назди падару модарон аз китобҳои хондаи худ ҳисобот медиҳанд. ман ашуро ва фаришта хонандаи синфи шашуми муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 20 ҳастам ва инчунин аъзои китобхонаи бачагонаи ноҳияи Данғара мебошам. ман дар вақти холигиам ба китобхона омада якчанд китобҳоро мутоила кардам ва мехоҳам дар озмуни ҷумҳуриявии фуруғи сӯпи донои китоб аст сазовори ҷой набоён гардам. зебогии дигари макони чорабиниро мусаввараҳои рангоранги аъзоини маҳфили рассомии маркази таҳсилоти иловагии ноҳияи Данғара ки инъикосгари манзараҳои дилпазири Тоҷикистон буд, таъмин мекард. пас аз тамошои намоишгоҳ масъулини мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳия баромад намуда аҳамияти баргузории маҳфили мазкурро дар васеъ намудани ҷаҳонбинӣ, дӯстдоштани китоб ва шиносоӣ бо китобҳои тозаэҷоди адибон муҳим арзёбӣ намуданд. хонандагон дар навбати худ китобу асарҳои мутолиа намудаашонро ба ҳозирин муаррифӣ намуда омодагиашонро ба озмунҳои ҷумҳуриявӣ аз ҷумла озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст нишон доданд. дар охир хонандагони мактаби санъати бачагонаи ноҳияи Данғара бо навову навозишҳои ҷолиб хотири ҷамъомадагонро болида намуданд. Салоҳиддини Неъмат, Завқибек Абдурахмон, ноҳияи Данғара, Ахбор. ҳадаф аз роҳандозии озмуни ҷумҳуриявӣ катбонои беҳтарин муаррифии ҳунару анъанаҳои миллӣ аз ҷумла таомҳои миллӣ мебошад. дар шаҳри Ваҳдат даври шаҳрӣ ин озмун ҷамъбаст гардид. тафсилот дар гузориши Маҳмадалӣ Абдукарим. бо ибтикори бахши кор бо занон ва оилаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Ваҳдат даври шаҳрии озмуни ҷумҳуриявии катбонои беҳтарин доиру баргузор карда шуд. дар озмун ширкаткунандагон аз шумури ғолибони даври аввал ки дар рӯстою деҳот муассисаҳои таълимии соҳаи тандурустию маориф, бахшҳои иқтисодию иҷтимоии шаҳр ки дар ташкилоту корхона давоми 1 моҳ гузаронида шуд иштирок намуданд. озмуни мазкур бо мақсади ҳавасмандгардонӣ ва ҷалби катбонҳо, занони соҳибзавқ ва ҳунармандони моҳир, эҳёи таомҳои милливу маҳаллӣ аз байн рафта ва ривоҷ додани пухтубази таомҳои миллӣ, омода намудани ҷавондухтарон ба ҳаёти мустақилона, баланд бардоштани маърифати хонадорӣ ва завқи дастархонороӣ, баланд бардоштани мақоми зан дар ҷомеа, муаррифӣ намудани ҳунару офаридаҳои коргоҳҳои саноатӣ,
ки ба зиёд гардидани ҷойҳои нави корӣ мусоидат менамоянд, ҳамчунин шиносоӣ ба таъриху фарҳанг ва тамаддуни миллӣ баргузор карда мешавад. дар даври ҷамъбастии озмуни катбонҳои беҳтарин, иштирокчиёни озмун аз рӯи шартҳои муайян гардида, аз ҷумла ороиши дастархон, омода ва пешниҳоди таомҳои миллӣ, маҳорати омода намудани хӯрокҳои маҳаллии миллӣ ва муосир, маҳорати омода намудани хӯришҳо, ҳамчунин малакаи омода намудани намудҳои гуногуни маҳсулоти нонӣ маҳорати худро дар назди ҳакамон нишон доданд. беҳтаринҳо ғолибони даври ниҳоии озмуни ҷумҳуриявии беҳтарин катбону бо дипломҳои дараҷаи 1, 2, 3 ва дигар иштирокчиён бо сипоснома ва тӯҳфаҳои хотиравии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри ваҳдат сарфароз гардонида шуданд. Маҳмадалӣ Абдукарим, Шаҳбоз Ғуломзода, Ваҳдат Ахбор. бинандагони гиромӣ, нашри муфассали барномаи телевизиони ахбор хотима меёбад. ба шумо зиндагии ободу осоиштаро таманно дорем. саломат бошед.